لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, дар иҷа бо шумо камтар картошка бирон кардисам барои обеда. дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунед. дӯстони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. картошка биронмон бигем ана ҳаме хел омадаг. ба мо иштиёи таом, кадоми хурдесе ба ваё ҳам иштиёи таом. ана ин навора дӯстони азиз аз тоҷикистон равон кардан. тамошо кунед дӯстони азиз, то охирша навора моҳи бирён будай. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро даҳмиҷа ба охир мерасонем. аз ҳамаи шумо миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш меравад. раҳмат барои дастгириҳотон. касоне ки обуна шудагӣ нестанд, яъне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунед, лайку комментария фаромӯш накунед. тамошобинони азиз, дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.